сароғози ҳама маҳфил салом аст. Салом ин рамзи ишқу эҳтиром аст. аввалан ассалому алайкум дӯстони азиз, меҳмонони олиқадр, мардуми шарафманди шаҳраки Шайдон. ҳар як қадамҳои шумо нури дида тоҷ бар сар, ба намин кошонаи пур аз муҳаббат ки ном дорад бахт. ана имрӯз аҳли оилаи Абдуллоево, аҳли оилаи аруси нозанин чӣ қадар як рӯзи беҳтарини зиндагӣ доранд. имрӯз рӯзи нотакрор, рӯзи ишқ, рӯзи муҳаббат доранд. чун имрӯз фарзанд ҷигарбанди ин хонадон ба ҳаёти нав рафта истодааст, ба ҳаёти мустақилона рафта истодааст. ҳамаи шумо омадед, меҳмонони азиз, шарики хурсандии аҳли оилаи Абдуллоево шудед. сипоси пиёнузам ва дар дастархон чӣ нозу неъмате ки ҳаст, ҳамаш барои шумо. марамад нозу неъмат кунед, истироҳат кунед, ба ҳамаи шумо таби хуш мехоҳем. ва бо иҷозати шумо додари азиз, бародари меҳрубон, муҳсини даврон, дар ҳақиқат вақте ки анамин исм, анамин номро ба забон меорам, як сарояндаи ҷавон, як овозхони дӯстдоштаи ҳамагон аз ноҳи ашк ба хотири ман мерасад. чун дӯстони азиз, ҳамагон шоҳид ҳастем ки муҳсинҷон яке аз овозхон ва сарояндаи ҷавони ноҳияи ашт ки ҳаргоҳ бисёр бисёр ба мардуми шаҳраки Шайдон, ба шаҳри Конибодон, ҳатто дар шаҳрҳои Федератсияи Россия консертҳои худро гузоштааст. ана имрӯз ба як муроди калонтарини худ, ба як мақсади беҳтарини худ расида истодааст. имрӯз тӯй дорад, имрӯз муҳаббати худро дарёфт, ҳамқадами зиндагии худро дарёфт ки ана имрӯз дасту ба даст мегирад, ба ҳаёти мустақилона рафта истодааст. ман муҳсинҷон, додари азиз, шогирди беҳтарини Рамшед Пардаев ки аз солҳои зиёд бо ҳам дар як гурӯҳи ситора овоз мехонанд. ман аз номи худам, аз номи гурӯҳи ситора, аз номи тамоми кормандони радиои Диёр, аз номи ҳамаи ҳунармандони шаҳри Конибодон, он нафароне ки имрӯз ташриф оварданд, ҳатто аз бонуи ҳунар аз шаҳри Конибодон низ омада истодааст, пас аз чанд лаҳза меояд. боз овозхонони дигар ана имрӯз ташриф оварданд, ҳатто аз ҷамоати диёти Понғоз, аз шаҳраки Шайдон якчанд сарояндаҳо ҳастанд, барои боз ҳам базми имрӯзаро бо сурудҳову таронаҳои худ зебо карданд, барои хушбахтитон, барои мен муҳим дар зиндагии саломатӣ аст. муҳсинҷон, мегӯянд зиндагӣ пастиҳои зиёд дорад, дар ин хал рост, пайроҳаи душвори зиёд дорад, лекин аз зиндагии ҷон натарс. қадами худро ба шиддат ба пеш гузор, дасту ба даст бо ҳамсари ҳаётии худ. дар ҳаёти шумо ҳамеша муҳаббат ҳукмрон бошад, чун бемуҳаббат ягон хонадонро обод карда намешавад. ҳар як қадамҳои шумо, ҳар як қадамҳои зиндагии шумо аз муҳаббат бошад. бори дигар муҳсинҷон, додари азиз, тояд муборак шавад. арӯс омад, арӯси нозанин омад, ба паҳлӯи маҳи ховар шаҳи хиргаҳнишин омад. ширин гардад, шакар гардад, шаби шодӣ саҳар гардад, маҳи имшаб шавад модар, шаҳи имшаб падар гардад. як қарсаки дӯстона мезанем, дӯстони азиз, махсус барои хушбахтии арӯсу домод. саломат бошед, меҳмонони азиз, дӯстони олиқадр. устод мегӯяд ки сар ба пои дӯст мондан ин кам аст, хонаи бедӯст бошад мотам аст. нагузарон як рӯзи хушро бедӯстон, чунки мегӯянд одамӣ якдам аст. ана имрӯз ҳамаи дӯстони ҳақиқии аҳли оилаи Абдуллоев ва аҳли оилаи арӯси нозанин ташриф оварданд, то ки шарики хурсандии шумо гарданд. бори дигар ҳар як қадамҳои шумо нури дида тоҷ бар сар, азизони дил, меҳмонон, пайвандон, дӯстон, он нафароне ки муҳсинҷонро дӯст доранд. иҷозат аст ки арӯсу домод маҳрамат ба курсии бахт нишинед, истироҳат кунед ва
ва инак дӯстони азиз мегузарем ба муҳимтар. имрӯз яке аз наворбардорони касбии ноҳи ашт ҳатто вилояти суд ва хато намекунем дискомани алишер дар хизмати мо аст ва боз ана акои меҳрубони мо сабт карда истоданд. ҳамзамон дӯстони азиз барандаи имрӯза Рухшед Пардаев ва якчанд сурудҳои сарояндаҳои шинохтаву дӯстдоштаи мо шумо аз Дилмурод Сатторов оғоз карда то Рамшед Пардаев дар ин ҷо боз дунёи рангин аз ҷумоати диҳотӣ оғоз омаданд. Муассарахон Деҳқонова пас аз чанд лаҳза аз шаҳри Конибодон меояд. дӯстони азиз ва боз якчанд сарояндаҳои дигар имрӯз барои шумо месароянд. Якумин сурудро месарояд Шаҳбози Мирзо ва Рамшед Пардаев. Қарсак мезанем дӯстони азиз. Маромад. Ташаккури зиёд. Мусинҷон азиз, шогирди азизи ман, чун имрӯза хурсандӣ то охира биравад. Хушбахтӣ мехоҳам ба ҳар дуту. Хушбахт бошед.